Дар оғози фестивал иштирокчиён намоишгоҳи ҳунарҳои чакандӯзӣ, сӯзанидӯзӣ, попуридӯзиро, ки аз ҷониби ҳунармандони шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ташкил гардида буд, тамошо намуданд. Ин фестивал ҳамасола бо фарогирии тамоми минтақаҳои Тоҷикистон дар се давр баргузор мешавад. Даври якум бо муайян намудани беҳтарин чакандӯз, сӯзанидӯз, тарроҳ дар сатҳи маҳаллаю деҳа ва шаҳраку ҷамоат аз 25 январ то 15 феврал доир гардид. Даври дуюм дар сатҳи вилоят ва минтақаҳо аз 18 то 28 феврал гузаронида шуд. Даври сеюм бошад бо ташкили барномаи консертию театрӣ ва мукофотсупорӣ ба тарроҳон ва иштирокчиёни фаъол доир шуд. Дар давоми анамин солҳо фестивали ҷумҳуриявии «Садранги чакан» баргузор мегардид ва имсол низ мо ба ҳукумати ҷумҳурӣ мехоҳем пешниҳод кунем, ки солҳои оянда ҳамин камтар тағйирот дароварда, фестивал озмун, чунки мо озмун мехоҳем. Барои чӣ озмун? Озмун, ки ҳамин ҳунарҳо боз аз ин ҳам хубтар, беҳтар эҳё гарданду мо ҳамун беҳтарин тарроҳон, беҳтарин ҳунармандони ҷумҳуриро боз қадрдонӣ кунему онҳоро ҳавасманд кунем, чунки ҳамин боз ҳазорсолаҳо ва гузаштаҳои мо, боз ояндаҳои мо боз мерос монад. Чӣ хеле гузаштагони мо ба мо мерос монданд, мо низ метавонем бо анамин баргузор намудани чунин чорабиниҳо ба ояндаи анамин худамон боз як фарҳанги бою ғаниро мерос монем. Зимни ифтитоҳи чорабинӣ муовини сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ иброз дошт, ки баргузории фестивали ҷумҳуриявии «Садранги чакан» ва намоишфурӯши чакан ва маҳсулоти заргарӣ яке аз тадбирҳои муҳим ҷиҳати гиромидошти арзишҳои асили фарҳанги миллӣ мебошад. Он ба тарғибу ташвиқи либоси миллӣ, баланд бардоштани мақому манзалати нақшу нигор, сӯзанидӯзиву гулдӯзии матоъҳои миллӣ, намоиш ва муаррифии ҳунари волои тарроҳону ҳунармандони ватанӣ равона гардидааст. Иттилоъ дода шуд, ки барои рушди истеҳсоли матоъҳои атласу адрас ва ҷалби тарроҳону чеварон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳашт маркази дузандагию бофандагӣ, дар вилояти Суғд 282 адад, ки 104 адади он ба истеҳсоли матоъҳои атласу адрас нигаронида шудааст, дар вилояти Хатлон 2913 адад марказҳои чакандӯзӣ ва дар шаҳру ноҳияҳои Ҳисор, Турсунзода ва Нуробод панҷ адад корхонаҳои дигари истеҳсолӣ бо ҷалби занону духтарони ҳунарманду чирадаст фаъолияти назаррас бурда истодаанд. Ҳамчунин иброз гардид, ки давоми солҳои 2017-2024 беш аз 382 нафар ҳунармандон аз маблағҳои грантӣ бархурдор шуданд. Зимни баромади хеш роҳбарияти Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон иброз доштанд, ки баргузории фестивали мазкур имкон медиҳад, ки паҳлӯҳои то ҳанӯз ба ҳамагон норавшани анъанаҳои миллӣ, ҳунари волои чакандӯзии ин ё он маҳал, санъати асили гулдӯзӣ, сӯзанидӯзӣ, тоқидӯзӣ ва навъҳои гуногуни нақшу нигори миллӣ дубора эҳё гардида, мавриди баҳрабардорӣ қарор гиранд. Боиси ифтихор аст, ки имрӯз мо ҳунари чеҳрадастони Кӯлоб, шаҳри бостониро ба маърази тамошо гузоштем. Яъне яке аз дигарӣ фарқ дорад ва яке аз дигарӣ зеботару гуворотар ҳастанд. Хотиррасон мешавем, ки фестивали ҷумҳуриявии «Садранги чакан» дар мамлакат аз соли 2018 инҷониб бо мақсади баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстию хешаншиносӣ, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, фарҳангу адабиёт, расму оинҳои миллию мардумӣ ва ба ин васила муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ гузаронида мешавад. Дар интиҳои чорабинӣ тарроҳон ва иштирокчиёни фаъол бо мукофотҳо қадрдонӣ шуданд.